туркия як ҷавони ҳамҷинсгарои тоҷикро ки дар як маркази дилхушӣ дар Истамбул кор мекард ба Тоҷикистон ихроҷ кардааст. Мақомоти турк моҳи гузашта дар ҳоле ӯро ихроҷ карданд ки дар пайи як санҷиш дар хуни ӯ вируси норасоии масъунияти бадан ё худ ВИЧ СПИД кашф шудааст. Феълан ба ин ҷавон ки шартан аз ӯ Фотеҳ ном бурда мешавад, як созмони кор бо ҳамҷинсгароён дар Тоҷикистон кӯмак мекунад. Фотеҳи 34 сола рӯзи 28 декабр дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфт ки 7 соли пеш барои кор ба Русия рафт. 3 соли пеш дӯстонаш барои ӯ дар як маркази дилхушӣ дар Истамбул кор пайдо мекунанд ва ӯ ба Туркия меравад. Фотеҳ мегӯяд дар ин маркази дилхушӣ ба ҳайси пешхизмат раққос кор карда духтарони раққосаро низ тамрини машқ медод. ӯ гуфт ки вақте дар хунаш вируси норасоии масъунияти бадан пайдо шуд, бовар накард. Фотеҳ мегӯяд вақте ба Тоҷикистон баргашт, ноумед шуда буд ва дигар намедонист чӣ кор кунад. Касе намедонист ки ӯро аз Туркия ихроҷ карданд. дӯстонаш аз вазъи ӯ ба созмонҳои кор бо ҳамҷинсгаро хабар доданд, то ба ӯ кӯмак кунанд. Акбар Ҳомидов, корманди ин созмони ҷамъиятӣ, рӯзи 28 декабр ба радиои озодӣ гуфт ки Фотеҳро дар як вазъи хеле бад пайдо карданд. ӯ гуфт ҳоло ӯро назди пизишкон бурданд ва аз лиҳози рӯҳиву равонӣ барояш кӯмак мекунанд. Акбар Ҳомидов мегӯяд Фотеҳ тақрибан дар Тоҷикистон касе надорад ки ӯро парасторӣ кунад. Ягона бародараш дар хориҷи кишвар қарор дорад ва модараш низ бемор аст ки худаш ба парасторӣ ниёз дорад. Ахиран сохторҳои ҳифзи қонун дар Тоҷикистон феҳристи наздики 370 ҳамҷинсгароро таҳия кард ва гуфтанд ки ин афрод ба гурӯҳҳои осебпазир шомил мешаванд ва бояд ба қайди оперативӣ гузашта шаванд. Теъдоди ҳамҷинсгароён дар амалиётҳои ходимони ҳифзи ҳуқуқ бо номи шарти ахлоқ ва поккорӣ ошкор ва мушаххас шуданд. Гурӯҳҳои ҳомии ҳуқуқ бештар мегӯянд ақалиятҳои ҷинсӣ дар Тоҷикистон воқеан ҳам ба бахши гурӯҳҳои осебпазир шомиланд ва дар ҳолатҳои зиёд на танҳо аъзои ҷомеа, балки ходимони полис ҳам ҳуқуқи онҳоро низ нақс мекунанд. Мақомот гуфтанд ки маҳз ба хотири пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ онҳоро рӯйхат карданд, то таҳти назорати пизишкон бошанд ва дигаронро сироят накунанд.